агар хоҳӣ ай аксияҳои магазини Realfon қафо намонӣ, дар канал подписатсия ва дар видео лайк мон. Телефони Redmi Note 14. Телефона барои шумо овардем. Телефон дар дохили комплектатсияш заширения плёнка, чихол, блок, кабел, иголка барои сим-карта ҳама чиз дора, плюси нархаш буҷетный, яъне нархи арзона. Redmi Note 14. Телефон сета камера, якта спичка, ҷои зарядтак телефон Type-C, колонка шамстродинамика ҳамаи боло ҳамаи поён мехона. Экрани телефон 120 Гц AMOLED кор мекуна. Батарейкаш 5 5500 мАч мешава. Телефон боша процессориш Mediatek Helio G99 Ultra мешава. Нархи телефон дар магазини Realfon формати 6 гаш 12990 рубл. Агар ай дигар нархҳои телефонҳо бохабар шудан хоҳӣ, дар канал чӣ хеле гуфтем подписатсия ка ва телеграм канали Realfon Москвара пайгирӣ кунед. Шумо ҳам метавонед ки заказ кунед. Доставка ба тамоми шаҳр областҳои Россия ва Тоҷикистон дорем. Рақамҳо дар рӯи экран барои муроҷиат.